ҳамин лаҳзаҳо дар студияи радиои озодӣ бояд сабти навбатии дебат ё баҳси дуввуми интихоботӣ шурӯъ мешуд. Аниқтараш сабт шурӯъ мешавад, аммо дар ин дебат фақат намоянда аз як ҳизби сиёсӣ ширкат мекунад. Аз аввал қарор буд дар баҳси имрӯза намоянда аз ду ҳизби сиёсии Тоҷикистон, ҳизби халқи демократӣ ва ҳизби социал-демократии Тоҷикистон ширкат кунанд. масъулини ҳизби халқии демократӣ ки даъвати моро хаттӣ гирифта буданд, аввал қабул карданд, вале баъдан ин даъват рад шуд. талоши мо барои даъвати намояндагони чанд ҳизби дигари сиёсӣ ҳам бенатиҷа анҷом ёфт ва дар ниҳоят намояндаи ҳизби социал-демократии Тоҷикистон танҳо бо курсии холӣ монд. хуб, Шокирҷон Ҳакимов, мо медонем ки шумо ин рӯзҳо хеле серташвишед ва маъракаи таблиғотии шумо чӣ тавр пеш меравад? албатта ҳар ҳизби сиёсӣ виҷагиҳои худро дорад ҷиҳати ташкили маъракаи таблиғотиш ва ҳизби мо низ. мо кӯшиш карда истодем ки ба ҳавзаҳои мушаххаси якмандатӣ муроҷиат кунем ва дар робита ва мувофиқа бо онҳо чун ҷадвали қаблан тасдиқ шуда доранд, ҳамроҳи онҳо ба толорҳое бим ки намояндагони дигар ҳизб дидору мулоқот анҷом медиҳад ва бештари онҳо бо таҳаммул муносибат мекунанд, шароиту имконият фароҳам оварданд ва мо низ бо истифода аз фурсат моҳияти барномаи пеш аз интихоботиамонро дар шакли фишурда ба таваҷҷӯҳи иштирокчиёни ҳамин гуна дидору мулоқотҳо расонида истодем. ман масалан дар Шӯробод будам, қисман дар мувофиқа бо мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дидору мулоқот анҷом додам, қисман дар ҳамкорӣ бо ҳамақидаҳо ва хеле хуб буд. ягон хел таҳдид ё фишор аз ҷониби мақомоти қудратӣ ё ҳифзи ҳуқуқ эҳсос нашуд. ташаккур ки даъвати моро пазируфтед ва шакли пурраи суҳбати Шокирҷон Ҳакимов, намоянда аз ҳизби социал-демократии Тоҷикистонро шумо метавонед рӯзҳои оянда дар сафҳаҳои радиои озодӣ, аз ҷумла дар сафҳаи YouTube тамошо кунед. ҳарчанд дар дебати навбатии мо ки қарор буд намоянда аз ду ҳизби сиёсӣ ширкат кунанд ва дар робита ба барномаву нақшаҳои худ суҳбат кунанд, аммо мутаассифона ҳизби дигар ҳозир нашуд дар дебат ширкат кунад, аммо бозам мо талошҳои худро барои ташкили чунин баҳсу мунозираҳо бо ширкати намоянда аз чанд ҳизби сиёсӣ идома медиҳем.